Салом алейкум бародаро. Хонаҳои мардуми Кӯҳистон пеш аз аморати Бухоро, дар замони аморати Бухоро то солҳои 50-уми замони Шӯравиро дар Бухорои шарқӣ зиндагӣ мекардам. Навошон мегирам, тамошошон кунем бародаро. Дар ноҳияи Рашт, дар Айкамаро. Ина хонаҳошон. дар зери ҳамин шухо хона карданд, ки дар фасли зимистон хонаҳошон зери тарма намонанд. ин тарафам шухай. ина хонаҳошон диёранд. як деҳаи майда. ина дарш оҷа треза. ина хона. дар замони аморати Бухоро ҳаминҷода зиндагӣ мекарданд. ина хона. ина як хона. амборхонааш бошад. ина дигариш. ина дариш намоёна. ина дари хонашон. деҳа ҳамин хела деҳашон. хел тарафи боло рафтаги. ина хона. зери ҳамин шохода хона карданд, ки зери тарма намонанд хонаҳошон дар фасли зимистон. ина хонаҳошон. ҳамаш хонаи
این خونه ҳамино шояд аз зулму истисмори манғитиё фирор кан дар кӯҳистон хона сохтан зиндагӣ карда. ин хонаош пеши дайдода хона кан. او болудам ҳаст басам иҷадам хона ҳаст. баъзеҳо шояд бовар накунанд бародаро, бози қабристоншонам як навор мегирам. бинеш бародаро, ин қабристони тоҷикҳои дар замони аморати Бухоро зиндагӣ мекардагӣ ва Бухорои шарқӣ. ина қаброшон. худованд раҳмату мағфиратшон кунад бародаро, дар ҳақшон дуо кунед. ина сангҳо қабрҳо намоёнанд. аз ҳамон поён гир ба гирди қабра санг мечиндадааст. ина санг чиндагия. ина қабристоншон. хай бародаро, дар ҳақшон дуогӯ бошед. худо нигаҳдор.